ассалому алейкум дӯстони азиз, хонаи фурӯши имрӯзаамон дар Гифразем, маҳаллаи Навбаҳорда ҷойгир мебошад. аз ин тараф бозори вориси Сомон, мактаби 91 ва деҳқонбозори Гифразем, инҷо заправкаи тоҷирон, конечка маршрутка ва автобусҳо ва аз ин тараф маҳаллаи Навбаҳор. Хонаи фурӯши имрӯзаамон дар мана ҳамин минтақа ҷойгир аст. Бисёри баъд гап мезанем, рафтем. аз ин тараф мо омадем ва марҳамат, худи бинои истиқоматӣ. аз 6 ошона иборат аст. Хонаи фурӯши имрӯзаамон дар дуюм ошонааш ҷойгир аст. Ворид мешавем. марҳамат дӯстони азиз, худи хонаи фурӯшӣ ду хонага мебошад бо масоҳати 50 метри квадратӣ дар дуюм ошонаи бинои новостройка. Худи бино аз 6 ошона иборат мебошад. хона бо таъмир аст ва бе чизу чорааш фурӯхта мешавад. навор мона ҳатман то охира тамошо кунед. баъд аз сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. марҳамат, шурӯъ мекунем. ин даромадгоҳи хона, ҳоҷатхона, ҳаммом, якум, дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ ва ошхона. аз ҳоҷатхона шурӯъ мекунем. ҳоҷатхона системаи вентилятсия дорад. инҷо ҳаммом, ҳаммомам низ системаи вентилятсия дорад. якум ҳуҷраи истиқоматӣ. хона дар Гифразем, маҳаллаи Навбаҳорда ҷойгир мебошад. дар наздикиаш дӯстони азиз мактаб ҳаст, боғчаи кӯдакона ҳаст, масҷидам ҳаст. мағозаҳо, бозорҳо ҳамашон бениҳоят зиёд мебошанд. ва ин дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ. дар инҷо бошад ошхона. хона бо барқ ва об таъмин мебошад. фишори обро ҳозир нишон медиҳем. сабти хона ба анҷом расид. нархи хона бошад 540 000 сомонӣ. боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. рақамҳое ки охирашон 4879 мебошанд. ватсап доранд. аз номи канали дом тиҷей барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед ё ин ки боз хубтар мешавад. омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ин ки телеграм муроҷиат кунед. то боздид, барори кор, худо нигаҳбон.